салом дӯстон, бозии шаби гузашта бо ҳангомаҳо ва бо як ҷолибияти хуса ҷараён доштанд. Дар бораи ҳар яке аз бозиҳо каме истода мегузарем. Бозии якум ки онро ба хотир меорем, ин рақобати дастҳои Челси ва Ливерпул дар Стенфорд Бриҷ мебошад. Ин дастҳо аниқ пеши ягон ҷодугар рафтанд. 4 бозии беголи ин дастаҳоро бо чӣ фаҳмонем дигар? Бавария аз идомаи ҷоми Германия маҳрум гардид ва аз ин Нагельсман як хандаи баланд кард. Тухел ҳам дарҳол дастаи якуми Олмонро аз як ҷоиза бенасиб гардонд. Биёед пурратар дар бораи ин бозиҳо гап занем, аммо қаблан лайки қиматбои худро надида истода монда бошед, пас сар мекунем. дар ин маврид моро бозии ҷавобии ҷоми Испания интизор аст. Реал Мадрид ба меҳмонӣ Барселона меравад то ин ки серияи нобарориҳои худро бар зидди каталониҳо беҳтар кунад. оё шогирдони Анчелоти метавонанд хайро ҳайрон кунонанд? Барои бозам шавқвартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. дар менюи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка безриска ба ғалаба ва ё мусовии дилхоҳ аз ин дастҳо то $10, яъне то 100 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участие в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дар бозии дишаба наздиктар ба гол албатта ки дастаи Челси буд. Ливерпул боз маркази майдонро аз даст дод ва дар тӯбрабоиҳо хеле заиф буд. ду голи бозингарони Челси бо адолатона ҳисоб карда нашуданд. ин рақобати мавқуфмондаи даври ҳаштуми чемпионати Англия буд. баъд аз рақобат Юрген Клоп ишора кард ки мо бояд кам гап занем ва бисёртар дар майдон собит кунем ки ба чӣ қодир мебошем. то охири мавсим аз мақсади худ даст кашиданӣ нестем. имрӯз мо қадами дурусти аввалинро ба сӯи ин мақсад мушоҳида кардем. қадами дуруст гуфта Клоп чиро мегуфта бошад? умедворем ки ин дар ҳайати захиравӣ мондани Арнолд ва Салоҳ нест. ҳамчунин дар Англия бозиҳои мавқуфмондаи даври ҳафтум доир шуданд ки дар онҳо Брайтон Бортмундро, Астон Вилла Лестерро ва Лидс Ноттингемро мағлуб карданд. сенсатсияи асосии бозиҳои дишаба дар кишвари Олмон иттифоқ афтод. дастаи Бавария бо Фрайбург дар доираи даври якчорниҳои ҷоми Олмон бозиашонро доир карданд. Фрайбург ҳарчанд каме бештар аз 0% тӯбро идора мекарданд ва дар омурҳо аз Бавария ақиб буданд, статистикаи асосӣ ба нафи онҳо буд. натиҷа дар футбол ҳисоби муҳимтарин аст ки дар он Фрайбург беҳтар буд. пеналтие ки дар дақиқаи 95 зада шуд мюнхениҳоро аз идомаи роҳи мубориза дар ҷоми Олмон бенасиб гардонд. дар куҷои Нагельсман баланд хандида истодааст. дар як бозии дигари ҷом Айнтрахт тавонист бар Унион ғолиб шавад. пешсафони Бундеслига аз ҷоми Олмон безоранд чӣ? дар Италия аллакай даври нимниҳоии ҷоми ин кишвар оғоз шуд. ин марҳила аз бозиҳои рафту баргашт иборат аст. Ювентус ва Интер дар бозии якум аз гол дида корти сурх бештар диданд. ҳисоби бозӣ 1-1 шуд. баъд аз голи Лукаку дар дақиқа 95 ки ҳисобро баробар кард, худи Лукаку, Хуан Квадрадо ва Самир Ханданович корти сурх гирифтанд. Арсенал дар равзанаи трансферии тобистона мехоҳад ду бозингарро аз серия А даъват кунад. Тео Эрнандес ва Душан Влахович мебошанд. ҳар дуи бозингар бо дастаҳои кунунии худ шартномаи дарозмуддат доранд. онҳоро бо нархи арзон оварданӣ хеле мушкил мешавад. арзиши бозории Эрнандес 70-80 миллион евро гуфта мешавад. лондониҳо барои арзонтар кардани ӯ омода ҳастанд яке аз бозингарони худро ба шартнома ҳамроҳ кунад. Милан ба чунин пешниҳод метавонад розӣ шавад ва нархи Эрнандесро арзон кунад, вале онҳо бозингаронро аз Арсенал худашон интихоб мекунанд. тибқи маълумоту расониҳо мехоҳанд дар сурати фурӯхтани Эрнандес аз Арсенал ё Зинченко ва ё Томас Партиро ба сафи худ оранд. дар масъалаи Душан Влахович ҳам Арсенал мехоҳад бозингарони худро истифода барад. лондониҳо аз тобистони соли гузашта ба Влахович таваҷҷӯҳ доранд ва дар ҳар равзанаи гузариши бозингарон кӯшиши харид кардани ӯро мекунанд. инҷо ҳам барои арзонтар овардани ин бозингар Арсенал омодааст то яке аз футболбозонашро ба Ювентус фиристонад. аз ҳайати кунунии Арсенал туриниҳо кадом бозингарро талаб мекунад то ҳол номаълум аст. як чиз маълум аст ки Арсенал Тео Эрнандес ва Душан Влаховичро ду нафара бо нархи калон харид карда наметавонад. Роналду дар Арабистон худро хеле хуб эҳсос мекунад ва вазифаи асосиашро иҷро карда истодааст. билохир ҳамаи онҳое ки ба Криштиано часпида буданду ҳар амалашро зери танқид қарор медоданд, оҳиста ӯро ором мегузоранд. дар футболи аврупоӣ ҳодисаҳо хеле зиёданд. агар дар футболи аврупоӣ оромӣ бошаду рӯзноманигорон барои гуфтан ҳеҷ чиз надошта бошанд, пас диққатро боз ба Роналду равон мекунанд. тамоёли айб кофтан дар Криштиано вақтҳои охир тренд шуда буд, аммо оҳиста ҳама ором шуданд. Криштиано дар чанд
бозии охир паюпай гол мезанад. Шаби гузашта дастаи ӯ Ал-Наср бар зидди Ал-Ҳадал дар сафар бозиашро доир кард. Ин бозӣ дар даври 22-уми чемпионати Арабистон доир шуд. Роналдо ҳисоби голҳои дастаи худро кушод. бачи аз пеналти ҳар кас пеналтиро гол намезанад. Криш бехато тӯбро ба дарвоза ворид кард. ҳар голи Роналдо хоҳ дар финали Лигаи Чемпионон, хоҳ дар финали ҷоми уштурдорон ҳисоби голҳои ӯро бештар мекунад. Ин факт аст. Дар ҷараёни ин бозӣ Роналдо дар нимаи дуввум боз як голи дигар зад. Дар се бозии охир Криш камаш 2 гол мезанад. Ал-Наср бо ҳисоби 5-0 дастболо шуд. 400 миллион дар як сол. Такрор мекунам, 400 миллион евро дар як сол. Инро ҳатто ба забон гуфтан душвор аст. Дастаи Ал-Ҳилоли кишвари Арабистони Саудӣ ба Месси расман пешниҳоди ҳамкорӣ кард. Арабҳо дар як сол ба футболбози аргентинӣ чунин миқдор маблағ медиҳанд. То ҳол маълум нест ки Лео ин пешниҳодро қабул мекунад ё ин ки не. Ояндаи Месси бисёр масъалаи аҷиб аст ки айни замон қисми зиёди мухлисони футбол сари он андеша мекунад. Баъзеҳо бар он ҳастанд ки Месси дар ПСЖ боқӣ мемонад ва ҳамаи ин танҳо сару садо аст. Вале агар аз мардум пурсанд ки дар ҷаҳон аз ҳама зиёд ба кӣ боварӣ дорӣ, дар ҷавоб Фабрицио Романо хоҳанд гуфт. Маъз инсайдери рақами яки футболӣ дар бораи расман пешниҳод кардани шартномаи 400 миллиона ба Месси хабар дод. Қисми дигари тарафдорони футбол андеша доранд ки Месси бояд ба хонаи худ баргардад. Барселона барои Лео хона буд, ҳаст ва мемонад. худи ӯ шояд аз ҳамаи вариантҳое ки айни замон дар пеши худ мебинад бештар ба тарафи Барса майл дошта бошад. ва аммо худи Месси бояд дарк кунад ки аз нуқтаи назари натиҷаҳои варзишӣ бозгашти ӯ метавонад бар зарари католониҳо бошад. Роналдо ба МЮ, Лукаку ба Интер, Погба ба Ювентус. Ягоне аз ин камбекҳо натиҷаи хуб надоданд. Ҳамчунин он нафароне пайдо мешаванд ки карьераи аврупоӣ Мессиро анҷомшуда ҳисоб мекунанд ва бештар тарафдори онанд ки Лео ба Амрико равад. Барселона ба Месси пешниҳоди расмӣ накардааст. Онҳо айни замон мушкилиҳои худро доранд. То қарори ферплей Барса ҳеҷ кор карда наметавонад. Хотиррасон мекунем ки Криштиано дар Ал-Наср дар як сол 200 миллион евро кор мекунад. Месси агар пешниҳоди рақиби азалӣ Ал-Насрро қабул намояд, пас рақобати ин ду нафарро дар биёбонҳои мамлакати араб хоҳем дид. Мухлисони зиёд ба ҷои Лигаи яки Фаронса Премер Лигаи Арабистони Саудӣ тамошо мекунанд. Ал-Классикои беҳтарин ва пуршидатарин дар мамлакати арабӣ хоҳад буд. ба ҳамин тамом бояд гӯям ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал Лубнон шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.